ассалому алайкум бинандаҳои азиз. барномаи тилоотии ахборро манзури шумо менамоем. парчам рамзи ҳувият, иттиҳоди миллати озодаи тоҷик ва муқаддасоти миллист. бо гузашти чанд рӯзи дигар аз қабули парчами давлатии тоҷикистони соҳиби истиқлол 32 сол пур мешавад. давоми ин солҳо зери ин парчам сокинони тоҷикистон аҳлонаву бо ҳам таҳти роҳбарӣ ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо заҳмату талоши софдилонаи шабонарӯзӣ ва созандагию бунёдкорӣ ба дастовардҳои бузургу мондагор ва муваффақиятҳои пай дар пай ноил гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. парчами давлатӣ чун рамзи давлати мустақили Тоҷикистон нишонаи соҳибихтиёрӣ, ягонагӣ ва ифтихори мардуми кишвар буда дар иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 қабул шудааст. рӯзи қабули парчами давлатӣ, яъне 24 ноябр, ҷашни миллӣ эълон шуда ҳар сол аз ҷониби мардуми шарафманду ватандӯсти Тоҷикистон бо ифтихори куллӣ таҷлил мегардад. таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ки бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷашни миллӣ табдил ёфт, яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои даврони соҳиби истиқлолӣ дар таърихи давлатдории навини тоҷикон маҳсуб меёбад. парчами давлатӣ нишонаи бақои давлат, ваҳдату ягонагӣ, ҳуввияти миллӣ ва беҳтарин василаи тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳияи ифтихор аз давлатдории миллӣ ва ҳифзи арзишҳои таъриху фарҳанги халқ ба шумор меравад. парчам ва оини парчамдорӣ миёни мардуми кӯҳанбунёду тамаддунсози тоҷик мақоми шоиста дошта, ҷузъи муҳими фарҳанги давлатдории миллӣ ба ҳисоб меравад. парчам ифодакунандаи муттаҳидӣ ва ваҳдати комили мардуми тоҷик аст. маҳз зери ҳамин ливо, ҳамин парчам созандагӣ мекунем, ободкорӣ мекунем ва ҳама бо чашми сар мебинем ки ин парчам чӣ натиҷаи назаррас ба даст овардааст. имрӯз Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор, ҳамчун кишвари рақобатпазир муаррифӣ шудааст. имрӯз арзгузорӣ ба арзишҳои таърихӣ, фарҳангии бузургони аҳли илму адабу фарҳанг ба ҳукми анъана даромадааст ва сиёсати фарҳангпарваронаи пешои муаззами миллат ба он оварда расонд ки имрӯз мо дар як фазои фарҳангӣ, дар фазои сулҳу субот, оромии кул, созандагӣ ва бунёдкориро идома дода истодаем. парчам дар радифи дигар муқаддасоти миллӣ, конститутсия, нишони давлатӣ ва суруди миллӣ яке аз рукунҳо ва рамзҳои давлатдорӣ буда аз ҳастии миллат ва давлати воҳид шаҳодат медиҳад. парчами миллӣ имрӯз чун рамзи давлатдории тоҷикон дар бинои тамоми идораҳои давлатию маъмурӣ, ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, иншооти варзишӣ, ҳуҷраҳои корӣ ва хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон насб гардида, мардумро дар ҷодаи сарсабзию ободӣ ва зиндагии босаодат рӯҳу илҳомӣ тоза мебахшад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бонуфузтарин созмонҳои ҷаҳонӣ парафшон буда Тоҷикистони соҳибистиқлолро аз рӯи ҳамин муқаддасоти миллӣ мешиносанд. 32 сол мешавад ки ин рамзи муқаддасоти миллӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат парафшонӣ намуда барои дастоварду пирӯзиҳои фарзандони арзандаи миллат дар кишварҳои гуногуни олам афрохта мешавад. бо парафшонии парчами давлатии Тоҷикистони муосиру обод пешрафти ҳамарӯза дорад. эҳтироми парчами давлатӣ маънои арҷгузорию ифтихор ба давлат, гузаштаву имрӯз ва фардои халқ буда омили муҳими таҳкими худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандорӣ мебошад. имрӯз ҳар фарди ҷомеа, ба хусус насли ояндасози миллат, аз парчами миллии худ ифтихор дораду эҳтироми онро чун рамзи пойдории давлату миллат ба ҷо меорад. Зафар Қаймузода, ахбор. бо мақсади рушди соҳаи чорводорӣ ва афзун намудани саршумори чорвои зотӣ дар ноҳияи рӯдакӣ фестивал намоиш ва фурӯши чорвои зотӣ баргузор гардид. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад дар ин хусус.
ҳадаф аз баргузории фестивал намоиши чорвои зотӣ пеш аз ҳама зиёд намудани саршумори чорвои хушзод, баландбардоштани маҳсулнокии чорво ва дар ин замина мусоидат намудан дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ мебошад. амасола дар тамоми ноҳияви вилоятҳои ҷумҳурӣ намоишгоҳи чорвои зотӣ мегузарад. ин фикр мекунам ки барои аҳолӣ як иқдоми нек аст. чунки бинед мо ҳозир дар ҷумҳурӣ 2 миллион 700 ҳазор чорвои калони шохдор дорем, 6 миллион чорвои майда дорем. лекин аксарияти ноҳияҳо ба чорво безод, дерпаз, деррас, каммаҳсул, дер ба вой мерасад. ана ҳамин намоишҳо асос мешавад ки мардуми мо як чиза дарк мекунанд. чорвои хуба аз чорвои бад фарқ мекунанд. ҳамин зоти сиёҳало ҳатто дар Бадахшон ҳам метавонад маҳсулот диҳад. дар ин фестивал намоиш аз ҷониби хоҷагиҳои чорводорӣ ва шахсони алоҳида чорвои хушзоти алои тоҷикӣ, зодҳои шивитсу зебомонанд, қазоқии сарсафед, сементалӣ, гӯсфандони зодҳои тоҷикӣ, ҳиссорӣ, қароқулӣ, маҳинпашм, чойдорӣ, аспҳои зоти тоҷикӣ, моҳӣ ва паррандаҳои самти гӯштӣ ва тухмдеҳ ва бори аввал гӯсолаҳои қутоз ки дар шароити кӯҳистон сукунат мекунад, пешкаши тамошобинон ва харидорон гардонида шуданд. имрӯз дар ноҳияи рӯдакӣ фестивал фурӯши чорвои зотӣ хоҷагии мо имрӯз иштирок дорад. мо ба ин намоишгоҳ бара, тухли, солуқҳои худро пешкаши харидорон карда истодем ки моло аз ҷиҳати сифатнокӣ беҳтарин молои хоҷагӣ мебошанд. ин барои хоҷагизон бисёр манфиати калон мерасонад, барое ки мо аз тамоми минтақаи ҷумҳурии тоҷикистон молҳои беҳтарини худро парвариш карда ба фурӯш мебарорем. зотҳои беҳтаринро кӯшиш мекунем ки ҳарчи бештар ин молҳоро шуморашонро зиёд кунем. дар фестивали мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода иштирок ва суханронӣ намуданд. аз ҷумла қайд гардид ки соҳаи чорводорӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта дар таъмини аҳолии мамлакат бо маҳсулоти ғизоӣ аз ҷумла гӯшту шир ва соҳаи саноат бо ашёи хом мавқеи намоён дорад. имрӯз кишоварзон ва чорводорони ноҳияи Рашт дар ин фестивал намоиш ва фурӯши чорвоҳои зотии худшонро пешниҳод карданд ва дар ноҳия ки зиёда аз 340 ҳазор саршумори моли майда ва зиёда аз 108 ҳазор чорвои калон мебошад. барои парвариш ва нигоҳубини чунин намуди зотҳои ҳисорӣ имконияти зиёд кардани чорво мебошад. намудҳо ва зотҳое ҳастанд ки барои мутобиқ кардан ба иқлими минтақаи мо парвариш кардани дигар намудҳои зотие ки ҳастанд дар ин намоиш фестивал. минтақаи Рашт ки минтақаи кишоварзӣ аст, аксари хоҷагидорон бар парвариши чорвоҳои хушзод машғул мебошанд. мо бар ин фестивал беҳтарин зотҳои ҳисорӣ ки сиёҳ ҳастанд аз он ҳосили хуб мегиранд. саршумор 2500 та аз ин 1300 та ҳамин гӯспанди зоиш мебошад. аз рӯи маълумотҳои оморӣ ба ҳолати 1 ноябри соли равон дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ 2 миллион 747 ҳазору 575 сар чорвои калон, 7 миллион 95 ҳазору 167 сар гӯсфанду буз ва 90 ҳазору 768 сар асп парвариш карда мешавад. дар ин давра 266 ҳазору 836 тонна гӯшт ва 833 ҳазору 848 тонна шир истеҳсол карда шудааст. дар фестивал намоиш фурӯши чорвои имрӯза 167 сар чорвои калони зотҳои сиёҳало, швитсӣ, қутоз, асп, уштур, чорвои моли майда 420 сар, гӯсфандони зоти ҳиссорӣ, гӯсфанди зоти тоҷикӣ ки дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ парвариш меёбанд ба намоиш гузошта шуд. фестивал намоиш фурӯши чорвои зотие ки имрӯз баргузор гардида истодааст, шаҳрвандон метавонанд беҳтарин зотҳое ки дар ҷумҳурӣ парвариш меёбанд онҳоро харидорӣ намоянд. шаҳрвандон моҳияти парвариши чорвои зотиро донанд ва дарк кунанд ки ба ҷои 5-6 чорвои маҳаллӣ нигаҳ доштан як сар чорвои зотӣ парвариш намудан беҳтар аст.
طبق таҳлилҳо нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта саршумори чорвои калон 116104 сар, гӯсфандобӯз 476825 сар, асп 3832 сар, истеҳсоли гӯшт 86237 тонна ва шир 38435 тонна зиёд мебошад. маврид ба зикр аст ки пешрафти соҳаи зотпарварӣ аз ҷумла зиёд намудани саршумори чорвои зотӣ, хушзодгардонии чорвои мавҷуда ва баландбардоштани маҳсулнокии чорвои калону майда дар афзун намудани истеҳсоли гӯшту шир мавқеи муҳим дорад. хурсандиовар аст ки имрӯз қариб ки дар тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ имрӯз ба намоиш чорвошон овардем. имрӯз ҳатто чорвои зоти сиёало, чорвои шведӣ, шведу зебмонанд, ҳатто ман дар инҷа дидам буққаҳое ки умуман дар ҷумҳурӣ ин зотҳо набуданд пайдо шудем. гӯсфанди исорӣ, гӯсфанди тоҷикӣ, гӯсфанди қарокӯлӣ, қариб ки аксарияти он зотҳое ки дар тоҷикистон ҳаст имрӯз ба намоиш биромадааст. бо масъали амалигардонии рушди устувори соҳаи чорводорӣ ва мусоидат дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи маҷмӯавии рушди соҳаҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 қабул ва мавриди амал қарор дорад ки ба рушди минбаъдаи соҳаи чорводорӣ, баландбардоштани маҳсулнокӣ, зиёд намудани саршумор ва истеҳсоли маҳсулот, таъмини аҳолӣ бо гӯшт, шир, тухм, гӯшти моҳӣ, асал ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда мусоидат менамояд. кори мо дар хоҷагӣ ворид намудани чорвои хушзоти чорвои калони шохдори хушзод аз дигар давлатҳои чорводорӣ пешрафта ва фурӯши чорвои зотӣ дар худи ҷумҳурӣ барои аҳолӣ ва фермаҳо фурӯхтанд ки то ин ки дар ҷумҳурӣ зотҳои хушзод паҳн шуда зиёдтар шавад. Ба ин хотир мо аз давлатҳои Беларусия, аз давлати исломии Эрон, аз Қазоқистон чорвои зотии хушзод ворид менамоем. инчунин дар хоҷагӣ дар ҳоли ҳозир мо аз зоти гӯштӣ бошад зоти абердин ангуст, лимузин, герефорд, инчунин зотҳои ширӣ голштен ва сементал, инчунин зоти айширӣ ҳам ворид намудем барои фурӯши дар аҳолӣ ки барои шир ҳам маҳсулнокӣ зиёд дорад ва аз ҷиҳати маҳсулнокии ширӣ ва вазгирияшон инчунин дар як шабонарӯз зиёда аз 2 килограммро ташкил мекунад. дар фарҷоми фестивал намоиши чорвои зотӣ ва чорводороне ки дар рушди соҳа саҳми бештар гузоштанд бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. ҷаҳонгир Сафарализода, Бобуалӣ Тағозода, ноҳияи Рӯдакӣ, Ахбор. мукаммалсозии инфраструктури зарурӣ ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар шаҳри Исфара дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ анҷом дода мешавад. дар иҷрои ин тадбирҳо саҳми соҳибкорони шаҳр назаррас мебошад. мавзӯъро Собир Аюбӣ шарҳ медиҳад. дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара бунёди садҳо иншооти таъйиноташ гуногун бо маром идома дошта, то ба имрӯз зиёда аз 600 адади он мавриди истифода қарор дода шудааст. дар ин радиф дар тамоми маҳаллаҳои шаҳр тадбирҳои ободонӣ, бунёди иншооти гуногун ва таъмини зиндагии шоистаи мардум ба василаи муҳайё намудани шароити созгори фаъолият роҳандозӣ гардида است. боиси қаноатмандист ки бо нишони дастгирии сиёсати дурусти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва эътимоди қавӣ ба фардои неки ватани маҳбуб дар раванди умури бунёдкориву созандагӣ ва маъракаи ободонӣ сокинон ва соҳибкорони саховатпешаи диёр мавқеи пешсафиро ихтиёр намуданд. аз ҷумла аҳли маҳаллаи мулдони шаҳр ки дар он беш аз 300 хоҷагӣ дар фазои ваҳдату ҳамгироӣ зиндагӣ мекунанд, аз иқдомоти созандаи давлату ҳукумати мамлакат истиқболи гарм намуда бо ҳамраҳии дастҷамъона маҳалли зисти хешро ободу мунаввар менамоянд. бо баробари созандагию ободонӣ дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ сокинони маҳалла аҳлонаю тариқи ҳашар кӯчаву роҳҳоро ободу зебо намуда истоданд. бо саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкор ва соҳибкорони саховатпеша зиёда аз 8 километр роҳу кӯчаҳои маҳалла пурра мунфарш карда шуда барои рафту омад шароити хуб фароҳам оварда шуд. ахиран бо ташаббуси сокинону дастгирии нафарони эҳсон боз як иқдоми нек аз нафсозии пули пиёдагузари маҳалла аз болои дарёи Исфара амалӣ гардида бо дуои неки пирони маҳалла мавриди истифода қарор дода шуд.
бояд қайд намуд ки пули мазкур ҳанӯз замони шӯравӣ бунёд гардида бо гузашти солҳо баҳри равоии сокинон ноқулай шуда буд. мо сокинони маҳаллии мулдони шаҳри Исфара шукронаи сулҳу ваҳдат, тинҷу оромии Тоҷикистони азизро намуда баҳри истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагӣ ободкориро вусъати тоза бахшидем. То ин дам дар маҳалла бисёр маконҳо ободу зебо гардонда шуданд, аз ҷумла мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ки толибилмони маҳалла дар он таҳсил менамоянд. Инчунин оромгоҳи зиёратгоҳи Сайиди Сарбараҳна аз таъмири хушсифат бароварда шуданд ва намуди зоҳирии онҳо бениҳоят зебо гардонда шуд. Инчунин дар маҳалла роҳҳои дохили маҳалла, роҳи мошингарди самти маркази шаҳр мавзеи роҳат зиёда аз 8 километр мунфаш гардонда шуд. боиси хурсандӣ ва қаноатмандӣ дар он аст ки имрӯз мо кушодашавии кӯпруки маҳалларо ки маркази шаҳрро бо маҳалла пайваст менамояд, кушодашавии онро имрӯз гузарондем ва боиси хурсандӣ аст ки ин кӯпрук барои рафтуомади маҳалла сокинони маҳалла ба маркази шаҳр бениҳоят қулай ва мусоид мебошад. ногуфта намонад ки ин кӯпрук таи 50 сол ба аҳолии маҳалла хизмат намуда солҳои охир бениҳоят фарсуда ва таъмирталаб гардида буд. мана ҳоло чӣ хеле ки дида истодем, ин кӯпрук ба яке аз кӯпрукҳои ниҳоят зебои шаҳри Исфара табдил дода шуд. бояд қайд намуд ки баъд аз иштирок дар ҳашарҳои умумӣ ва дидани натиҷаи кори худ шаҳрвандон, сокинони маҳалла ва саховатмандоне ки ба саҳмгузории камари ҳиммат баста буданд, аз натиҷаи кори худ бениҳоят як рӯҳии онҳо илҳоми тоза гирифт ва ҳама каса тасмим гирифтем ки боз ин корҳоро идома дода маҳаллаи худро ба яке аз маҳаллаҳои беҳтарини шаҳр табдил диҳем. гуфтан ҷоиз аст ки дар корҳои таъмиру барқарорсозии пул устоҳои маҳаллӣ ҷалб гардида он ба таври муосир ва бо истифода аз масолиҳи хушсифат бо сифати баланд навсозӣ гардидааст. бунёди пули зиёда аз 50 метра ки ду соҳили дарёро ба ҳам мепайвандад мушкили сокинони ин маҳалларо барои рафту омад ба ҷои кору таҳсил ва маркази шаҳр осон намуда боиси хушнудии мардум гардидааст. шукронаи ин давлату миллат мекунем, шукронаи ин замонаҳои обу ҳавои Тоҷикистон мекунем, шукронаи пешвои миллат мекунем ки ба мо чунин шароитҳо шуду мо бо дастгирии маҳаллии муълдон, бо дастгирии саховатмандон, соҳибкорони ватандӯст, ватанобод ки ҳамин кӯпруки қариб ки 48 сол шудагӣ кӯпрук таъмирталаб буд, мо ба дастгирии халқу ҳамин диёро мо ҳамин кӯпруко обод кардем. ин бисёр хизмати бисёр мекунад кӯпрук. ду соҳили дайро чап ва рост кор мераванд, мактаба чо мегузоранд. бисёрам иқдоми бузург шуд. воқеан яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлати мо роҳандозии бунёдкориҳо сабукӣ бахшидан ба тарзи ҳаёти мардум, фароҳам овардани шароит ва таъмини зиндагии орому осуда дар маҳаллаҳо мебошад. сокинон иброз доштанд ки минбаъд низ баҳри таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоми имконият истифода мебаранд то барои обод намудани зодгоҳи худ ва дар маҷмӯъ тамоми Тоҷикистон ҳиссаи назаррас гузоранд. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор. имсол дар шаҳри Турузода беш аз 80 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллию ҷумҳуриявӣ дошта мунфарш карда шуд. дар идомаи ҳамин тадбирҳо сокинони деҳаи Аҳоруни деҳоти Қаратоғ зиёда аз 2 километр роҳи дохили деҳаро асфалтпӯш намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Фаридуни Субҳон ва Садриддини Иброҳим. таи солҳои охир саҳмгузории сокинону соҳибкорони хайрхоҳ барои беҳтар намудани шароити зисти худ дар деҳоти шаҳри Турсунзода бештар шуда иқдомҳои созандагиву бунёдкорӣ ва ободониро амалӣ менамоянд. сокинону соҳибкорони деҳаи Аҳоруни ҷамоати деҳоти Қаратоғ бо ҳамовозии якдигар маблағ ҷамъоварӣ намуда дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ беш аз 2 километр роҳҳои дохили деҳаашонро асфалтпӯш намуданд. дар гузашта ин қитъаи роҳи маҳаллӣ танг ва дорои чуқурчаҳои зиёде буд ки ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеъ мешуд. баъди сангфаршкунии қабати поёнии роҳ бо техникаҳо тахту ҳамвор карда шуда акнун асфалткунии онро ба роҳ монданд. ин роҳ пеш бисёр мушкил буд, 3 метр шуда монда буд. ду мошин рафту омад карда наметавонид, як тарафа роҳ шуда буд, ҳозир ду тарафа шуд, 7 метр 8 метр роҳ шуд. мо ҳозир 5 метр асфалт гирифтем,
دو طرفش بتونپوش میکنه. ҷиҳати беҳтару хубтар анҷом додани корҳои таъмирӣ аз масолиҳи хушсифати ватанӣ ва техникаҳои роҳсозӣ истифода бурда мешавад. баъди пурра мунфарш намудан роҳ васеъ гардида ҳаракати бемамонияти нақлиёт таъмин карда мешавад. бошандагон иқдом гирифтанд ки дар идома барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ба варзиш машғул шудани фарзандонашон дар ҳудуди деҳа як варзишгоҳи замонавӣ низ сохта ба истифода диҳанд. сокинон аз он хушҳоланд ки баҳри ободии як гӯшаи диёр ва беҳбуд бахшидани шароити зисташон саҳмгузорӣ менамоянд. давоми 10 моҳи соли 2024 дар шаҳри турсунзода бештар аз 80 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта мунфаршу бетонпӯш карда шудаанд ки чунин иқдомҳои созандагиву бунёдкорӣ дар оянда низ ба роҳ монда мешавад. фаридуни субҳон, Садриддин Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор. васеъ гардидани майдони боғҳои муосир ва аз ин ҳисоб истеҳсоли барзиёди меваҳои босифати ба бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир метавонад дар таъмини яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурӣ, таъмини амнияти ғизоӣ ва содироти маҳсулоти ватаниву коҳиш додани воридот таъсиргузор бошад. гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо истифода аз роҳҳои муосир дар шароити заминҳои лалмӣ бунёди 30 гектар боғи чормағз, 4 гектар боғи сиёҳолу ва 3 гектар лавандаю лимӯ барои саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Муроҷон Ота дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа муяссар гардид. яке аз проблемаҳое ки барои рушди соҳаи боғпарварӣ оянда зарур аст, ин истифодабарии заминҳои доманакӯҳҳо ва талу теппаҳо мебошад. дар ин ҷо зиёда аз 30 гектар боғҳои чормағз дар доманакӯҳҳои қиторкоҳи ҷисор бунёд карданд дар шароити лалмӣ ки ин таҷрибаи нахустин аст дар шароити Тоҷикистон. обёрии онҳо ба воситаи қатрагӣ аст, ғизодиҳии асосан ғизодиҳии органикӣ аст, асосан истифода бурда мешавад, ҳам ба воситаи об бо ғизоии органикӣ биос истифода бурда мешавад, биогумус истифода бурда мешавад. баъд маҳсулотҳое ки аз корхонаҳо баромадан онҳоро истифода мебаранд фақат барои гирифтани маҳсулоти тозаи органикӣ ки аз нуқтаи назари экологӣ тоза аст. дар шароити сол аз сол зиёд шудани шумораи аҳолию кам гардидани заминҳои корами обӣ, ин таҷрибаи беназир бунёди боғҳои меваашон ба бозори ҷаҳонӣ ҷавобгӯй дар заминҳои талу теппа бо усули обёрии қатрагӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ ногузир аст. дар баробари равғаннокии баланду дигар бартариҳо ин чормағз хеле осон мешиканад. имсол агар ҳосили умумӣ 20 тонаро ташкил дода бошад, соли оянда дар сурати аз як ниҳол гирифтани 5 килограмм ҳосил низ хоҷагидорон метавонанд дар маҷмӯъ 40 тонна маҳсулоти босифат ба даст доранд ки дар хориҷ ва дохили мамлакат харидорони хеле зиёд дорад. соҳибкорон бо бунёди иншооти гидротехникӣ тавонистанд мувофиқи низоми муайян гардида ба воситаи лӯлаҳои полиэтиленӣ ба бехи ҳар як ниҳол ки дар ин боғ 8000 донаро ташкил медиҳад миқдори лозимии обро таъмин намоянд. ҷои мода ом тамоман набуд. мо айканал ова 1500 километр болода метр 1500 метр болода бурда қатъи насосо об метиҳем. ова систерна ҳаста 25 тоннаги мо дорем. 300 тонна ова ҷамъ мекунад ҳамусунда болода. ай боло мо тақсим карда дарахтода метиҳем. дарахто ҳар 2 рӯзда 250 литри об мехӯранд. об боло ҷорӣ шуда мебиёд. насос фақат боло бурда метиҳад. усунда ҷамъ шуда ово тақсимот мекунанд дарахтода. қатрагида об кам сарф мешавад. дарахтода тақсим кардан осонтар аст қатраги қатъӣ. айни замон баъди ҷамъоварии ҳосили имсола ки 20 тоннаро ташкил дод, хоҷагидорон бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ки аз бозомӯзӣ гузаштаанд ба хотири фаровонҳосилӣ бо тавсияи бевоситаи олимон ба шаклдарории дарахтон идома дорад. гирифтаги ҳосили моя ҳозиран ба 1-2 сол дар Тоҷикистон мефурӯшем. мо баъди 5 сол дарахтҳои мо ҳосилиша нағз метиҳад. баъди ҳосиле ки мо бисёр шавад агар дигар давлатда мефурӯшем. ин сифатш баям нағз калонтар мешавад, сафед сифат мешавад, равғанош зиёд мешавад, минерални баям нағз ин.
ногуфта намонад ки тамоми фасли сол дар ин хоҷагӣ занону духтарони маҳаллӣ бо кор, маоши хуб ва як вақт ғизои босифат таъмин мегарданд. хоҷагидорон дар фасли тобистон аз лаванда самари хуб ба даст оварданд ки барои истеҳсоли маҳсулоти ороишӣ ва табобатӣ васеъ истифода мегардад. барои таҷриба ҳамчунин дар ин заминҳои беоб бо кӯмаки мутахассисон боғи содиротии сиёҳолу бунёд гардидааст. боғи мазкур дар асоси технологияи боғҳои интенсивӣ дар инҷо бунёд карда шудааст дар шароити замини лалмӣ. 4 гектар боғи сиёҳолу нави стенли хусусиятҳои биологии он ба хушккунда мувофиқ аст ва онро ҳам хушккунда мешавад, ҳам бо тари тоза истеъмол карда мешавад. аллакай соли сеюм аст ин дарахтон нашонамо доранд. нашонамо инҳо хеле хуб аст, чунки дар инҷо ба ғайр аз обёрии қатрагин истифода бурда мешавад ғизодиҳии маҳлулӣ, яъне бо ҳамин макро микроэлементҳо ва нуриҳои органикӣ дар инҷо дода мешавад. бо риояи дурусти агротехникаи парвариш солҳои оянда аз ин боғ ҳосили фаровону аз лиҳози экологӣ тоза имконпазир мегардад. бо роҳи обмонии қатрагӣ дар заминҳои корами лалмӣ хоҷагидорон 4 гектар боғи сиёҳолу бунёд кардаанд ки мевааш барои хушконидан хеле мувофиқ асту дар шакли хушку тар содироташ барои хоҷагидорон манфиати зиёд меорад. ногуфта намонад ки кишоварзон дар соли сеюм аллакай аз ин боғ 14 тонна ҳосили босифати сиёҳолу ба даст оварданд. дар шароити заминҳои лалмӣ бо усули обмонии қатрагӣ бунёд ва парваришу истеҳсоли меваҳои ситрусӣ низ таҷрибаи нахустин аст. барои парвариши растаниҳои цитрусӣ барои пухта расад мевааш ҳарорати мусбии самаранок аз 3,5-4,000 дараҷа дар кор. дар чарои тоистон ин ҳарорат дар қариб ки дар ҳамаи минтақаҳо ҳаст. фақат дар зимистонгузаронии онҳо бояд мо ҳароратро аз +2 +3 паст накунем, чунки ҳарорати манфӣ инҳо барои табовар аст то -2-3 дараҷа. лекин хуб аст ки мо дар ҳарорати 0 дараҷа 1 +1 +2 дараҷа агар мо нигоҳ дорем, карахт нигоҳ дорем, зимистонгузаронии онҳо хуб мешавад. ҳамин шароити хоку иқлими табиати ҳамон доманакӯҳ ё ки водиро гирифта истифода бурда омӯхта баъд бунёд кардан дар кор аст ки ба талаботи парвариши хусусиятҳои биологии растаниҳои цитрусӣ мувофиқ бошад. васеъ гардидани майдони боғҳои муосир ва аз ин ҳисоб истеҳсоли барзиёди меваҳои босифати ба бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир метавонад дар расидан ба яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурӣ таъмини амнияти ғизоӣ ва содироти маҳсулоти ватаниву коҳиш додани воридот таъсиргузор бошад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.